Марҳамат бачаҳо, касое ки ваз 21 14 гуфтагӣ буден, як табанавор мегӯяд, соли 2006 ай. Наёмад. Обём як шаш ай инжектор ай бачаҳо. Ҳуҷҷатҳо якним моҳига мондаи тонировкаш. Газу бензин ай бачаҳо. Бибинем, чорта резина нав ай бачаҳо. Омадем. Омадем. Салон шам бигирем, салон ша бинем. Кожаный кадагиай, дута пеш электро. Хуб, салон. Кожаный кадаги. Гап нест, оз ту. Озир, озир. Хуб, бачаҳо, салом. Кожаный кадаги, тават кадаги ҳама тайёр мешавад. Як камера мехоҳад. Ераз гӯш ки мепӯшумиш зан мегирам. Эй, раба чанд гуфтен оҷи? 15 000 бо мешавад савдо, а? Дора бо акам. Номро телефон абгу ака боне? 988 988 25 25 96. 25 25 96. Хуб, бачаҳо, занг мезанед, бо муомила мешавад. Ҳолати мошин беҳтарин ай бачаҳо. Ҳа ҳуҷҷат мекен, ҳай мекен, тамом. Марҳамат бачаҳо, касое ки Астра Ф седан гуфтагидем, якта солаш 97 ай ба навор мегирем. Хуб, ҳуҷҷатҳо солона, тонировка, ҳуҷҷатҳо, налоги мошин ҳама, тонировкаш ҳамаш солона ай бачаҳо. Як шаши простой, газу бензина, яка мегӯяд ки бензини холи хатм мегард. Хуб, музан шакшур мебинем. Инҷа салоншам мегирам бачаҳо, бинем. На, салон амри абур бигирам, тамом бараш. Буги бараш. Пробег 196 000. Эй, ра чанд гуфти оҷи? Номро телефон тагу монед? 901 33 51 33. Намешавад. А чана бара съёмкаш кунем. Марҳамат бачаҳо, касое ки Караван, Астра Ф Караван гуфтагӣ, ята ба навор мегирем, солаш 97 ай бачаҳо. Мотор як шаши простой, газу бензин ай. Ҳуҷҷатҳо шанқа гирифтан. То моҳи марта ҳуҷҷат дора мошин, мошинам ай шу ба навор мегирем. Чорта резина нав. Навай бачаҳо. Бیا камер май мошина чӣ касам? Аа. Мошин краска хча камтар хай сӯхтагӣ дорад. Ютуб да. Салоншам ба навор мегирем. Салоншам бинем. Марта ҳуҷҷат дорад. Пробегаш 160 000, кондиционер дора, хай кондиционерш кор намекунад. Раба кожаный. Чорни. Потолок кожаный. Алишер, мира чанд гуфтӣ? 30 000 бо муомила мешавад. Номро телефон табгу боне? 985 20 20 65 65 38. 38. Хуб, бачаҳо, занг мезанем, бо хайр муомила мешавад. Мошина хитон дидесем, бо маълумоти бештар акашон метавон. Марҳамат бачаҳо, касое ки Опел Дути бечка гуфтагӣ бинед, ба навор мегӯем, солаш 2000 ай бачаҳо. Хуб, объём мотор як шаши 16, мошина як шаш шума ҳам мегӯем, тамошо кунед. Хуб, ин ҳафта бачаҳо, бахшиш ки камераро овардагӣ нестем, ягон камбудӣ шид, бахшиш, иншоалло ислоҳ мекунем. Ҳуҷҷатош тамом шуда бачо. Газ бензин ё чӣ? Газ бензин кондиционер дора, кондиционераш кор мекунад. Боз ма салоншам ба навор мегирем, салонша тамошо кунем бачо. Хуб кондиционер дора, кондиционер кор мекунад. Коробка механик. Нам прибор шад гирём ка чиша бинем, ҳам чанд ха гашта пробег ша бинем да. Абор бинем пробег ша тамом. Бачо. Пробег 302 ҳазор бачо. Тоза. Краска краска хча оҷи? Ир аввал чанд шуди? 35 ҳазор бо мешава савдохан. Номро телефон така. 987 34 34 25 25 25. Хоб бачо занг мезанед, бо муомила мешавад. Ҳолати мошина хитон дидестем, бо маълумоти бештар ака хичон метан. Мошин созай, ҳолатиш бад нест. Марҳамат бачо, касое ки Астраев хеҷбек гуфтагӣ буден, якта солош 90 чанд буди? 96 ай ба навор мегирӣ бибинед. Ҳуҷҷатҳо яксолаай, 1.6 простояй, газу бензин бачо. 4 та резинаи нав. Тамошо кунем. Ана ҷоша хушро мегирам. Ова 4 та резинаш навай бачо. Ҳуҷҷати солона бачо мегирӣ, най мекунӣ. Салоншам даро губкават кардаги бачо. Баъди унико ручной 272 ҳазор пробег, кондиционер дора, кондиционераш кор мекунад. Хоб. Як борга бачо бахшиш ки имрӯз телефон қад съёмка кардагим. Аки безед бия бахшиш. Меларза камтар. Бачо краска, краскаи хичаи мошина. Мошин тоза ки хушрӯ ай. Эра чанд гуфтӣ баъде? Чандаш гуфтӣ ра? 33 ҳазорш мега бо гап мезанӣ. Краска, краскаи хичаи бачо, ҳуҷҷатҳо солона. Номро телефон тавгу бонем. 988 35 31 30. Хоб бачо занг мезанед, бо муомила мешавад, муомилаи хуб мешавад бачо. Занг мезанед, мошин ҳолаташ бад нест, як дискаштаги. Марҳамат бачо, касое ки Дайву Леганзе гуфтагӣ буден, як табанавор мегӯем, солуш 98. Хоб мотор 1.8 16 бачо. Мошин газа бензина. Ҳама инҷо шабанавор мегирем, хушрӯ бинем. Ҳуҷҷат дора ягон қоҷи? То моҳи апрела ҳуҷҷат дора. Газа бензин ая? Газа бензин то моҳи апрел ҳуҷҷат дора бачо. Чорта резинаш хай боли мени. Салоншам мегирем. Салоншам мегирем бачо. Чорта электро. Хоб 257 ҳазор пробег. Салон хеле хеле. Коробка механик. Краскаи хичай оҷи? Краска шида, краскаи хичай. Краскаи хичай. Чанд гуфти оҷира баъд? 12 ҳазорш мега кам, хай бо савдо мешавад. Номрои телефон та ака бубонем. 900 44 2 12. Хоб бачо занг мезанед, бо муомила мешавад. Мошини ҳолаташ хуб ай бачо. Бо маълумоти бештара ака хичон метан шумода. Марҳамат бачо, касое ки бечка опело бечка гуфтагӣ. Баяд аз солош 99 бачо ба навор мегирем, ва биё мотор 1.6 простой гуфти, акам 1.6 қоқ. Балонош хай боло мениам бачо. Ҳама ҷоша ба навор мегирем, бибинед. Салоншона бигирем, бачаҳо бинед. Ра ҳуҷҷатҳо чанд хайган? 5 мега ҳуҷҷат дора, пайдо мекун рушнои бародар. Коробка механик, пробегаш 401 ҳазор пробег дора, бача. То кондиционер дора нака? Не, а? Газ ва бензин, а? Газ, бензин ҳар душ кор мекунад. Чанд қа мегарди газ қата? 80 90. 80 90 мегарди. Краскаи хича ака? Чанд шуд кайра? 28 ҳазор. Мешава бо савдо кунад ака? Номрои телефон тарта бигонед. 909 909 05 05 97 297. Хоб, бародаро, занг мезанед, бо муомила мешава.